салом алейкум, бо шумо ҳастам қухшинос Ширин Ибронова ва навигарие ки 1 март 2021 сол дар Федератсияи Россия шуд, ман ба шумо пешниҳод мекунам метавонед ки ин видеоро аз аввал то охир гӯш кунед ва ба дигарон фиристонед, падилица кунед, то ки дигар ҳамватанони мо бинанду истифода баранд. 1 марти 2021 сол дар фармони таҳти рақами 274 ва 771 дар Федератсияи Русия тағйироти иловаҳо дароварда шуд, дополнени изменени дароварда шуд ва ман ин видеода ҳози пурра мефаҳмонам. шумо аз аввал то охир ин видеоро бубинед ва истифода баред. аксарияти давлатҳоро аллакай рӯзи 1 март ки дар ин қонун тағйирот дароварданд ки ҳамин фармони 274 то 15 март нисбати чунин давлатҳо қатъ мешавад. шаҳрвандони он давлатҳо метавонанд ки то 15 март ё ки ҳуҷҷат супоранд, патент кунанд, РВП гиранд ё визаҳои худро тамдид дароз кунанд, ё ки то баъди 15 март дар Федератсияи Русия набошанд, аз Русия баромада раванд. ва ғайри ин ҳаминро гуфтаниям ки нафароне ки оиди удастарини шаҳодатнома пурсидед, дар видеои пештара ман пурра оиди удастарини гуфта будам, аммо ин тағйироте ки нав аз 1 март шуд ба шумо гуфтаниям оиди ин удастарини шаҳодатнома, нафарони беҳуҷҷат дар Русия шаҳодатнома мегиранд, удастарини мегиранд. ҳаминро ба шумо гуфтаниям ки айни ҳол аризасупорӣ сар шуд. шумо имконият доред, нафароне ки умуман ҳуҷҷат надоред, ба МВД Федератсияи Русия аризаи хаттӣ пешниҳод кунед оиди гирифтани удастаринӣ ва 24 августи 2021 сол ба қувваи қонунӣ медарояд ҳамин удастарини шаҳодатнома ва нафароне ки инро мегиред, ҳамин удастарини шаҳодатнома 10 сол муҳлат дорад. дар ин 10 сол имконият ҳаст ки РВП супоред, вид на жительство супоред, гражданство супоред ва дар оянда шаҳрванди Русия шавед. ва оиди удастарини пурратар марҳамат видеои пештараро бинед ва мефаҳмед. ғайри ин зиёд инсонҳо савол додед барои квота. ман ба шумо гуфтаниям ки айни ҳол ман фақат огаҳ шудам ки дар Челябински област квота ҷудо карда шудааст. нафароне дар он ҷо зиндагонӣ доред, имконият доред ки муроҷиат кунед ба УВМ ва ариза супоред, квота гиред ва дар оянда РВП гиред. нафароне савол додед ки дар Сахр ва УВМ Москав, Сахр ва квота ба рӯзҳои наздик мешавад ё не. дар назар аст, аммо маълум нест кадом рӯз мо ва ман ҳаминро гуфтаниям ки вақте агар квота ҷудо шавад дар ҳамун УВМ ФМС Сахр ва ман ҳатман хел видео мекунам, рӯз ва соаташро ҳамаашро пурра дар видеоам ба шумо мефаҳмонам ки кадом рӯз ва кадом соатҳо рафта ариза супоред барои гирифтани квота дар Сахр ва нафарони зиёде ки савол додед оиди гирифтани шаҳрвандӣ, вид на жительство, боз ба шумо мегӯям ки дар канали ман дароед. дар видеоҳои ман фақат оиди ҳуҷҷатҳо аст, оиди гирифтани РВП, вид на жительство, гражданство, оиди квота ва оиди тамоми қонунҳо, тағйироту иловаҳо, фармонҳо, указҳо чӣ дар Тоҷикистон, чӣ дар Русия ҳаст. марҳамат видеоҳои пештараро бубинед ва тамошо кунед ва истифода баред, чунки имконият нест ки саволҳоро ман такроран видео кунам. нафарони подписчики ман ҳастед, хоҳиш мекунам ба дигарон падилица кунед, видеоҳое ки медонам автоматически ба шумо мераванд ва падилица кунед, фиристонед, то ки ҳамватанон бубинанд, истифода баранд, шумо савоб мегиред. ва нафарони саволҳо дошта бошед, марҳамат дар поёни видео саволҳои худро дар комментария нависед. ман дар YouTube ба саволҳои шумо дар поёни видео дар комментарияҳо тезтар ҷавоб мегардонам. вақте дар WhatsApp имо саволҳо сообщени паёмак равон мекунед, ман на ҳама вақт дорам. саволҳои шумо рӯзҳо, ҳафтаҳо мемонанд беҷавоб. агар хоҳед ки тезтар ҷавоб гиред, марҳамат дар поёни видео саволҳои худро нависед, тезтар ҷавоб мегиред. дар амони худованд бошед. бо шумо буд ҳуқуқшинос Ширин Ибронова.